از ایمان اینترنشنال ҳар нафаре ки аз 1 апрел то 1 октябри соли ҷорӣ аз хизматрасониҳои зерини ташкилот гузоштани амонати муҳлатнок ва қабули интиқоли маблағҳо истифода мебаранд, иштирокчии аксия мегарданд. аз ин хизматрасониҳо истифода бурда холҳои мукофотиро ҷамъ намоед ва соҳиби смартфонҳои iPhone 7, Samsung Galaxy S8, телевизорҳои Ultra HD ва дигар тӯҳфаҳои кафолатнок гардед. тӯҳфаҳои сазовор интизори шумо. маълумоти муфассал тариқи телефонӣ 92 771 11 22. офтобпарасти дӯстдошта аз Мартин бо намаки баҳрӣ. доимо сифати баланд. дар бораи хона фикр намуда шумо чиро ба хотир меоред? гармии суҳбат ва дастгирии наздикон, саховати ид ва албатта накҳат аз маззаи хӯроки дӯстдошта. ва ролтон ҳамеша ҳамроҳ.